ба ҳама салом. Зиндагии муҳоҷиратӣ мавзӯи хело калон аст. Ҳар як шумо мепурсед барои чӣ мавзӯи хело калон? Чунки мо аз давраҳои қадим зиндагии муҳоҷиратиро то худи ҳозир, яъне то асри 21 гузашта истодаем ва ҳеҷ кас мо намехоҳем ки дар дигар мамлакат кору фаъолият кунем. Ғайр аз ин ҳеҷ кас намехоҳад аз ватан падару модар ҷудо аз фарзандон бошад. Вале сад афсӯс дар мамлакат ки кору фаъолият нест, мо маҷбур ҳастем ки ин зиндагии вазбини муҳоҷиратиро пеш гирем. Дӯстон, шумо агар қисми якуми зиндагии муҳоҷиратиро дар шабакаи дунёи илму ҳунар тамошо накардаед, пас ссилкаро дар боло мегузарам. Албатта гузаред тамошо кунед ва он касоне ки тамошо кардед, мо мегузарем ба қисми дуюми зиндагии муҳоҷиратӣ. Шумо омода ҳастед? Пас рафтед. хеле ки ман дар боло қайд кардам, мо маҷбур ҳастем сафари муҳоҷиратӣ кунем. Дар ҳақиқатан ғарибӣ бо душвориҳои худ бисёри ҷавонмардони тоҷикро тез пир мекунад. Бисёриҳо ҳатто ширинии зиндагиро хуб намебинанд. Шахсоне ки ба чунин ҳолатҳои вазбинии зиндагӣ дучор нашудаед, илтимос, болоӣ сухан накунед, чунки шояд дар яке аз паҳлӯҳои ғарибӣ бародаре ташнаи оби ватан аст ва аз набудани шароит чандина солҳо падару модар ва фарзандони худро надидааст. Дар ин видеои навбатӣ якто ба якто рӯзҳои аввалини ғарибиро аз нигоҳи муҳоҷири нав сафар карда ба ғарибӣ дида мебароем. Рӯзи аввали муҳоҷири сафаркунанда ба Русия. Шодӣ дар дил ҳаст ки ба Русия сафар мекунад. Хай ина вақти парвоз ҳам омад. Хайрухуш бо волидайн бародарон ворид ба ҳавопаймо ва парвоз ба Русия. Дар фурудгоҳи Русия ёру рафиқон муҳоҷири навомадаро бо як чеҳраи хандон салом алейкум гуфта пешвоз мегиранд. Аз дидани фурудгоҳи Русия ва чеҳраи хандони дӯстон муҳоҷири навомада фикр мекунад ки Русия ин яке аз мамлакатҳои беҳтарин аст. Лекин муҳоҷири навомада намедонад ки Русия ин мамлакате аст ки болои зебо ҳасту дарунӣ хоки сиёҳ. ғаму дард ай пешай. Ҳангоми ба хона ворид шудан дар Русия муҳоҷир рӯбарӯ мешавад ба ҳолате ки ягон бор то сафари муҳоҷиратӣ надида буд. Ну нахер. дар хонаи якутоқа 8 то ин ки 10 нафар зиндагӣ мекунанд ки баъзеи онҳоро ҳатто намешиносад. Саволи якуме ки ба фикри муҳоҷир меояд ин чунин аст: ма куҷо омадам? Хай бо як тангӣ шабро рӯз мекунад. Дӯстон, ногуфта намонад ки худоро шукр ки мо мардуми тоҷик бо ҳамаи мушкилотҳои зиндагӣ дастгирандаи якдигар ҳастем. Ҳазор бор ташаккур ба ҳар як муҳоҷири тоҷике ки ҳамватани худро дар ғарибӣ дастгирӣ мекунад. Давом медиҳем. Рӯзи дуюми муҳоҷири навомада оғоз мешавад аз соати 5 субҳ. На ба хотири он ки ба кор баромаданаш дар кор аст, балки дигар бародарон барвақт мехезанд то ин ки ба кор дер накунанд ва ин муҳоҷири навомада аз садову овоз бедор мешавад. Дуюм фикре ки ба сари муҳоҷир меояд ин чунин аст: наход ки ман ҳам ҳар рӯз ҳамин хел барвақт хеста ба кор меравам. Бародарон ба муҳоҷири навомада мефаҳмонанд дар муддати 15 рӯз худро бояд қайд кунӣ. Бо забони дигар гӯем регистратсия карданат дар кор аст. Баъд дар муддати 1 моҳ ҳатман патент доштанат лозим аст. Сеюм фикре ки ба сари муҳоҷири навомада меояд ин чунин аст: айра хизмат мерафтум хубтар мешид, ё ин ки хубаш дар ватан мемондам. Боз ба муҳоҷир мефаҳмонанд барои регистратсия кардан ҳатман соҳиби хона ёфтан дар кор, то ин ки туро бо УФМС регистратсия кунад, чунки барои патент кардан регистратсия ФМС дар кор аст. Чорум фикре ки ба сари муҳоҷир мебояд ин чунин аст: она шаовбур. Боз мефаҳмонанд кӯшиш кардан дар кор аст ки ба дасти милисаҳо нафтӣ, чунки дар Федератсияи Русия милисаҳо қариб ки ҳама бевиҷдон ҳастанд ва ба ҳар гуна найрангу шайтонии худ пул мегиранд, ё ин ки бурда ба зиндон то 1 рӯз мешинонанд. Панҷум фикре ки ба сари муҳоҷир меояд ин чунин аст: ма фаҳмидам куҷо омадам. Бо ҳамаи ин шунидаву насиҳатҳо муҳоҷири навомада фикр мекунад аз куҷо пул биёбад ки тамоми ҳуҷҷатҳоро тайёр кунад. Бо як азобу зора аз бародарон қарз мекунад, лекин пул гирифтан ин як ҳасту ҳуҷҷат кардан ин боз душвортар мебошад. Дӯстон, диққат, диққат, диққат. Дар Федератсияи Русия бисёр одамони ноинсоф ҳастанд ки ҳуҷҷатҳои қалбакӣ мекунанд. Барои ба дасти чунин одамон нарасидан
хубаш ҳама вақт аз шиносҳоятон, бародаронатон ё ин ки шахсоне ки барвақттар ба ин ҷо омадаанд ёрӣ пурсед. давом медиҳем зиндагии муҳоҷири навомадаро. бо дастгирии бародарон ёру рафиқон муҳоҷири навомада регистратсияи худро мегирад ва ӯро равон мекунанд барои патент кардан. ҳолати патенткуниро дида фикри шашуми худро бо овози баланд мебарорад. очаҷон, ёдат кардум. ҳолатҳои вазбинии зиндагии ғарибӣ танҳо ба мардуми ғариб маълум аст ва душвориҳои ғарибӣ имрӯз ҳатто ба ватанамон ҳам рафта расида истодаанд. чӣ қадар мардум азоби ғарибиро то имрӯз дидаанд, лекин сад афсӯс ғарибӣ имрӯз барои бисёр мардум ягона роҳи зиндагӣ аст ки ризқи рӯзии худро аз ин ҷо меёбанд. дӯстон, ин буд қисми дуюми видео сафар ба ғарибӣ. шояд ман чизеро нагуфта гузаштам. ҳатман дар зери видео нависед ва умуман фикрҳои худро нависед дар бораи ин мавзӯъ. мо бошад омода мекунем барои шумо қисми сеюми сафар ба русияро. дар ин ҷо бошад ман бо шумо хайру хушна мекунам. фақат мегӯям то дидор. ҳатман обуна шавед ва моро дастгирӣ кунед. хайр.